Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали мо. Субҳи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Субҳи моро бинед чӣ хел саҳари шамол буд. Соати 5 саҳар шамоли сахт буд. ҳоло бисёр шамол тинҷ шуд. Ана бинед, ҳозир баромада барфҳоро тоза мекунем. баҳри шумоён як влоги мотиватсионӣ тайёр мекунем. Барфро баромада ҳамроҳи бачаҳо ҳама каса тоза мекунем. дар инҷо бошад бульён пухта истодааст. бульён як маротиба ҷӯшид, обашро иваз кардам, оби нав рехтам. ҳозир бошад ман каша мепазам. дӯстони азиз, бачаҳои ман аз хоб бедор шуданд. манни каша қариб пухт. имрӯз ягонташон ба мактаб ба детсад нарафтанд. имрӯз рӯзи душанбе аст, рӯзи вазнин. ба ҳамаи шумоён рӯзи бобаракат хоҳонам. Настенька бошад бегоҳӣ ба утренник меравад. марҳамат, влоги моро то охира тамошо кунед. тамошобинон, дар инҷо ҳозиран ҳамин барфро тоза мекунем. ҳамроҳи бачаҳо. влоги мотиватсионӣ мешавад. Мама наводила. Вот снег, мама. Снега мало, да? Да, мало. Мама, сделаем огромный так. Тогда кидайте снег сюда. Сейчас тут почистим. ана тамошобинон, зинафояҳоро тоза кардем то қадри имкон. ана инҷаро ҳам барфро дидем. ҳама ҷо пури барф. Это великан так себе. Машаро бинед тамошобинон. дар зави Лёня всех. ана камтар бошадам тоза кардем. акнун медароем вақти обед шуд.
Все, давайте, аккуратненько все. Давай, несешь. Смети ножки. Леня, идем ножки сметать. У меня тут вода есть? Есть. Что делать? Потому что вино не азиз. Маликуша, отойди. Мама сказала, чтобы я за вами. Хорошо. Да, ты будешь болеть. Давай, у меня здесь было. Потому что вино не азиз. Даринджо Настенька ба утренник рафта истодаст. و куртаҳои фасони ин хеле бални дораду неки худаш хоҳиш кард ки ана михел юбкаю футболкаи сафед пӯшад. Камтарак макияж кардам барои Настенька. Михел макияжи тонҳои естественный. хайр аллакай дар синфи инҳо ҳама косметика мекунад духтаро. Ман гуфтам майлаш, агар аз ман иҷозат пурсӣ ман худам мекунам барои ту, лекин ини ҳамин чизҳои бегонаҳо ки ти истифода накун ки аллергия мешавад, ҳар хел ҳар намуд касалӣ пайдо мешавад. Ба ҳамин хотир ман гуфтам барои праздникҳо ман худам ба ту чизе ки лозим ҳамонро мекунам. Худат лекин аз ҳамсинфот нагир косметика. Ана Михаил, отойдите, пожалуйста. Я Настеньку сниму. Настя, покрутись. Она бинет чихел духтари. Покрутись, Настюш. Духтари фасон худаш моҳояшро прическа кард. Ви чихел зебидагӣ. Ба фикрам ҳамин беҳад ҳама чиз мезебад барои ҳамин. Ана Михаил, тамошобинони азиз. Всё, Настюш, всем привет передавай. Пока. Всем пока! Подписывайтесь на нас. Ссылочка в описании. Ҳасан Ҳусейн ба тренировка тайёрӣ дида истоданд. Ана Михаил, дӯстони азиз. ҳар рӯз хайр шукри худо бачаҳо чӣ мегӯянд развиватсия карда истоданд. ҳамаш пешравӣ, ҳамаш шуда истодааст. Шукри худо. Лёня ва Маша ҳам беҳбудӣ ҳаст кам кам. ҳоло Маша ва Лёня дар зери таъсири доруҳояшон, доруҳои успокоительные навиштагианд, хӯрда истоданд 3 маротиба. Ана Михаил ҳозир спокойный, бисёртар хоб мекунанд. ҳамин хел дӯстони азиз навигариҳои мо имрӯз ана ҳамин. хоҳарони азиз, дар инҷо мехостам помада ва туше ки хоҳаракам барои ман тӯҳфа кардааст ба шумоён нишон диҳам. пештар худам ҳам харидорӣ кардагӣ будам ин косметикаҳои нав, лекин хоҳарам ҳам дина барои ман харидааст. Ман медонистам агар намегирифтам худам. Ана ин намуд туш аз фирмаи Диваш 4D блек чорный сиёҳ. Ана ҳамин фирмаи Диваш беҳад ба ман маъқул аст. ҳозир тушро мекушоем. кисточкааш хоҳарам Рухшона ном дорад. Рухшона медонад ки ман бо ҳамин кисточкаи борик истифода мекунам. ана Михаил ҳозир ана хоҳарони азиз, инҷашро қариб шикастам. ана кисточкаашро дидед? чӣ хел борикак. ана ҳамин миҷаҳои майдаро ҳам краска мекунад. беҳад ба ман маъқул шуд. ана ҳамин хел. баъд аз ин помада плюс контурный карандаш Эвелин ҳам бисёр фирмаи ба ман маъқул аст. ҳам қимат нест, ҳам качестваш хуб аст. ана ин хел қалам. ҳозир мекушоям қаламро. ана хоҳарони азиз, ана цветашро бинед. цвети ранги лаб бисёр цвети аҷоиб, необычный. ин бошад ана бинед беҳад хушрӯй аст цвети. дар магнит косметик мефурӯшад. ана ҳамин ҳозир аксия рафта истодааст. цветашро так набор для макияжа, жидкая матовая губная помада, контурный карандаш. ана ҳамин хел. ана номераш 01 нейтрал нуд, нейтральный цвет.
ана як бори дигар бинед. ин геле ки помадае ки увеличивающий эффект медиҳад ба онҳое ки масалан мехоҳанд ки камтар лабашон мехел хушрӯйтар нишон диҳад, аз ҳамин помада харидорӣ кунед мешавад. ва ҳозир боз ба шумо помадае ки живанши тоза мекунам. Анаинро тоза мекунам. ана ин бошад живанши. инро аз Летуаль харидорӣ кардааст. Неки мегӯяд ки дар Летуаль 1800 рубл, а дар Магнит Косметик бошад 400 рубли ан ҳамин помада. бинед чӣ хел фарқият мекунад. Летуаль ин қимат барои он ки ба фикрам бренд аст. барои ҳамин брендаш, ҳамин Летуаль буданаш қимат аст. а Магнит Косметик камтарак ваяш пасттар. лекин сифаташон як хел мегӯяд. хоҳаракам мегӯяд ки як хел сифат дорад. ана бинед чӣ хел цвети аҷоиб. ин ҳам увеличивающий эффект дорад. ана минҳоро барои ман рухшона тӯҳфа кардааст хоҳарам. ҳозир ман ба шумо чизе ки худам харидорӣ кардам нишон медиҳам. ана инро ман худам харидорӣ кардам аз Магнит Косметик. 070 ваяш номераш, агар барои ягон духтар ё зан писанд омада бошад, метавонед аз ҳамин ана дидед камтарак аз болояш боз ана ин хел балзам увлажняющий дорад. аз ҳамин ана ин тарз мекунед. дидед чӣ хел цветаш аҷоиб хушрӯй аст. ва боз ин бо аксия 400 рубл аст. бе аксия намедонам қариб 1000 рубл. баъдан хоҳарони азиз боз ана ин цвет гирифтам. ин ҳам беҳад ба ман мақбул шуд цветаш. ана хоҳарони азиз ин ҳам балзам дорад. цвети естественный аст. розовый ҳами хел нежный цвет. ин ҳам бо балзамаш аст. ва баъдан аз ана ин харидорӣ кардам. ин умуман арзон аст. 119 рубл ба фикрам буд, хато накунам агар. ана ина бинед, ин ҳам цвети аҷоиб дорад. ин помада карандаш. ана ҳамин хел. ба фикрам ҳамаи зан як хел ҳаст. ҳамин косметикаҳои ҳамин арзон ночиз мегирему кудамонро вақтамонро чоқ мекунем. як ман не бисёр ҳамин занҳо ҳамин хелан бисёр блогерҳоро тамошо мекунам. ҳамин хелан бо ҳамин косметикашон поделиться мекунам. хайр манам хостам бо шумоён поделиться кунам. баъд хоҳарони азиз аз ин цвет гирифтам. ана мин цветам бисёр ба ман писанд омад. ина бинед цвете ки ҳамин хел дидед. ин ҳам бесцветный аст. бисёр ба ман мақбул шуд. матовый. баъд аз ин вай гирифтам. ана хоҳарони азиз ана ин подводка. ин ҳам фирмаи Эвелин. ҳамин Эвелин ҳам тоналияш ба ман беҳад маъқул аст. ҳам туши хуб дорад ҳамин Эвелин. тушҳояш беҳад ба ман маъқул аст. баъд ана ин подводкаро бинед. ана сифаташ аҷоиб. ва ҳам қимат нест. 250 рубл аст. ана дидед бо ана ин хел нестирающий эффект дорад. ина бинед. ина бинед. ана ҳамин хел хоҳарони азиз ҳамин буд харидчаҳои ман. тамошобинони азиз, дар ин ҷо мехостам ба як комментария ҷавоб диҳам. пурсидед ки дар бораи ҳуҷҷатҳои кӯдакон мехоҳам дар ҳамин влог ҷавоб диҳам. як хоҳар савол доданд ва фикр мекунам ки барои ҳама шавқовар аст ин савол, ин ҷавоби ман. дар бораи ҳуҷҷатҳои кӯдакон, дар он бора ки ба ман иҷозат медиҳанд ё не аз Россия баровардан, яъне ҳақ дорам ё не аз Россия баровардани кӯдакон. мо Тоҷикистон рафтанием ва ба ҳамин хотир пурсиданд ки чӣ хел шумо мебароед, шумо магар иҷозат гирифтед. бале ман иҷозат гирифтагӣ ҳастам. ман метавонам инҳоро ба ҳар як гӯшаи каноре ки хоҳиш мекунам ба ҳамонҷо барам. ва лекин мо ҳоло паспортҳои загран накардаем. рӯзи рафтанамо ки аниқ шавад, загран паспортро дар муддати 3 ҳафта тайёр мекунанд. ва барои он ки срокаш нагузарад, масалан ман агар загран паспорт гирам барои бачаҳо, заграни 5 сола мегирам.
ба он хотир ки барои гирифтани 10 сола ба област рафтан лозим аст. Ба област рафтани мо бисёр душвор аст. Ба ҳамин хотир 5 солаашро дар ҳамин шаҳри худамон месупорем, дар МФЦ мегирем. ана ҳамин хел дӯстони азиз, ана ҳамин тобистон ният дорем, агар ки инҷитиҳад иншоаллоҳ ба Тоҷикистон меравем бо кӯдакон. хайр намедонам ман дар нақша дорам чӣ хел мешавад бо ин хел коронавирус, бо ин пандемия, намедонам чӣ мешавад. пешакӣ ҳеҷ чиз гуфтан наметавонам, лекин дар нақша дорем. мехоҳам ки бисёр ҳамин хел ният дорам ки ба Тоҷикистон раванд бачаҳо, меваҳои Тоҷикистонро хӯранд, офтобро бинанд. чӣ хеле бошадам дар ватани мо бисёр ҳамин климати хушрӯй дорад. Ба ҳамин хотир мехоҳам якбор кӯдако бинанд Тоҷикистонро, менталитети тоҷиконро якбор аз наздик, аз пеш бинанд чӣ хел аст. ва фикронияшон, ана ҳамин касалиҳояшон ба фикрам камтарак дур мешавад. лиза ёрдамчии ман тамошобинон чангҳои баргро тоза карда истодааст. Да, Лиза? Что я сказала? Мамина помощница.